хона дар лаби дарёи Душанбинка ҷойгир мебошад. 63 микрорайон, 3 этаж, духонагаи полноценнӣ мебошад. ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ треза дорад, фавран фурӯхта мешавад. Ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар 63 микрорайон ҷойгир мебошад. аз ин тараф гардиши Саховат ва роҳ ба сӯи мости 46 микрорайон, аз ин тараф роҳ ба сӯи автоцентр Корвон. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. дӯстони азиз, дар назди бино ҷои таваққуфи мошин зиёд мебошад. мана ҳамин подъезд. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. дар ин ҷо ҳуҷҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ошхона. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир камтар пас нархи хонаро эълон мекунем. худи хона духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 79 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. ошёнаи паст мебошад дӯстони азиз. ва боз як чизи дигарро хотиррасон мекунем. хона тақрибан 3 сол пеш таъмир шудагӣ аст, аммо дар муддати ҳамин 3 сол баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест дӯстони азиз. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. 63 микрорайон, лаби дарёи Душанбинка, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ва дар дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ теғзона ҳаст дӯстони азиз. ва ҷо барои трубаҳои кондитсионерам ҳамаш туғрӣ кардагӣ. нархи хона бошад 1 миллион сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳое ки охирашон 1818 мебошад ватсап доранд. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё инги телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.